салом ба ҳама. Дар ин видео мо бо приложени MoneyGram пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. Ва барои пулкоркунӣ значоки процента зер мекунем ва якм навистагӣ да зер мекунем ва дар инҷа бозиёро нишон метаҳем. Нами якм бозие ки мо дидесем ҳамира установка мекунем. Бистрианша мегзарем 1200 поинт мода мегзара 1200 поинт $1.20 мешавад. ё тарзи дигари пулкоркунӣ бошад, яъне приложени Alibaba, приложени Alibaba-ро установка мекунем, 3-4 дақиқа кор мекунем ва мо 144 поинт кор мекунем. ва дар инҷа бозиҳо бисёр ҳастанд, кадомеш ки мисол шумо метавонед маъқултона метавонед кор кунед. ва мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. Тарзи дигар иам установка кардани приложениҳо ҳастанд, аммо дар инҷа ҳама вақт бозиҳо ё приложениҳоро нишон наметаҳад. ва тарзи сеюм бошад бозӣ кардан. Шумо бозӣ мекунед ва пул кор мекунед. Дар инҷа ина чанд намуди бозиҳо ҳастанд, нархҳошон ҳастанд, бозӣ мекунед ва пул кор мекунед. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. ва дар инҷа мода бозиҳоро нишон метаҳад, чанд намуди бозӣ ва приложениҳо ҳастанд. баъд инҷа нархҳошон 17, 12 ҳар хел нархҳо доранд. ва мегзарем ба тарзи дигар, тарзи дигари пулкоркунӣ. ва дар инҷа чанд намуди пулкоркунӣ ҳастанд ва тарзи якм бошад иам бозиҳо ҳастанд. инҷа бозии якм, агар мо ин бозии якмро установка кунем 5000 метр бигзарем, мода 9100 поинт мегзарад. ва дар инҷа ин хел бозиҳо бисёр ҳастанд. кадом бозиеш ки шумо дар кор аст ё маъқул аст, ҳамон бозиро установка мекунед. ва дар инҷа гуфтагӣ аст ки бо чӣ кор кардан дар кор аст ва инҷа нархҳошон аст. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. тарзи дигари пулкоркунӣ саволу ҷавобҳо ҳастанд. инҷа нархҳошон 320, 200, 80. чанд қадаре ки нархшон қиматтар бошад, ҳамон қадар саволҳо қийтар мешавад. шумо ҳам саволҳоро ҷавоб медиҳед. аввал медуред сайта регистратсия мекунед, саволҳоро ҷавоб медиҳед ва пул кор мекунед. ва тарзи дигари пулкоркунӣ аз реклама ҳастанд, баннерҳоро нишон метаҳад. вотча зер мекунед, инҷа нархи 16 сент. ва дар инҷа мисол нишон медиҳад ки сайта регистратсия кардан дар кор регистратсия мекунед ва 16 сент кор мекунед. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. тарзи дигар бошад видео тамошо мекунед. дар як рӯз мода 20 видео метаҳад. 20 видеоро тамошо ки кардем, мо пул кор мекунем. ҳар як видео 30 сония меравад. ва тарзи дигари пулкоркунӣ реферал мебошад. мо ин ссилкамона копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. вақте ки дӯстони мо регистратсия кардан, пул кор кардан, мода компания ҳамчун бонус 20% пул метаҳад. пули коркардагӣ ва бо инҷа нависаги ки 20% бонус. ва мо мегзарем ба тарзи дигар текстсервис, инҷам саволу ҷавобҳо, инҷа сайтҳоро нишон додагӣ чанд намуди сайтҳо ҳастанд, кадомеш ки мо дар кори регистратсия мекунем ва мо да савол метавонем, саволҳо ҷавоб додем дуруст, пул кор мекунем. ва агар мо пул кор кардем, тарафи дасти чапа зер мекунем. инҷа ю earnings баланси шумо ҳаминҷа зер мекунем ва агар $1 шида шуди шумо метавонед пултонро бигиред. 1000 поинт $1 мешавад. инҷа нишон дагӣ бо нависаги ки 1000 поинт $1 дар шути ман 0.087. агар 1000 мисол поинт шид ё $1 шид, баъд инҷа кашлокҳо мебирояд. шумо метавонед дар ҳамин кашлокотон пулотонро бигузаронед ва пултонро бигиред. ба ҳамин дарси мо ба охир мерасад. То дарсҳои дигар.